Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк кунед ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Камтарак торик шуда истодааст дӯстони азиз, сар ба навор мегирем. ноҳияи Рудаки, Ленский район, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленский район, совхози Ленинград, ҷамоати Зайнабобод, қишлоқи Саро. Аз сентри Саро дӯстони азиз, ана рост сентри Саро аз дӯстони азиз, аз ана ҳамин сентри Саро то пеши ана ҳамин хонаи фурӯширо 700-800 метр роҳ аст дӯстони азиз. Маҳалларо мебинем то шоҳрои Калона асфалт аст дӯстони азиз. мағоза ана ҳаминҷо мағоза аст, маршрутка меояд, транспорт роҳ таксиё пеши ана ҳамин маҳалла мезгарад дӯстони азиз. хоб хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст, латоки ҷубори об. ростаки бисмиллоҳи раҳмони раҳим медароем ба даруни ҳавлӣ. ду то комната временка кардагиам дӯстони азиз. шкатури холӣ аст. заминаш 1/7 сотиқ, ду то комната. ана ҳаминҷо асфалт аст дӯстони азиз. як плашадкаи ҳамвор аст ин тарафаш. квадраташ муайян нест аст. нархаш дӯстони азиз 160 000 сомон срочна боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баром монда мешавад. номерҳо барои тамос 002 44 31 00, як номери дигар WhatsApp +7 996 58 63 569. 160 000 сомон боз муомила дорад дӯстони азиз. хоб камтар камера торик меояд дӯстони азиз. качесвара баланд мекунем, яркост телефонро баланд мекунем, видео качесваш тоза мешавад. 160 000 сомонӣ марҳамат кунем, ду комната. раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк медем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. гуфтем ки 700-800 метр то сентри Саро, ноҳияи Рудаки, Ленский район, совхози Ленинград, Зайнабобод, ҷамоати Зайнабобод.